полоишгоҳи нафти Данғара охири соли 2024 ба кор шурӯъ карда аввалин маҳсулоти онро ки бензини навъи 92 будааст ба Афғонистон содирот кардаанд. ин маҳсулот аз нафти хоми Эрон истеҳсол карда шудааст. ҳамаи инро раҳбари полоишгоҳи нафти Данғара ба рӯзноманигорон хабар дод. Соли 2024 алакай фаъолияти истеҳсолӣ намуд. Дар соли 2024 тақрибан қариб 24 тонна бензин нави 92 ба ҷумҳурии Афғонистон содирот намуд. ҳамзамон фаъолияти босамари худро дар моҳи январи соли 2025 низ ба роҳ монд. ин суханон дар ҳоле садо медиҳанд ки намояндагони вазорати саноат ва ниҳодҳои дигари Тоҷикистон мегуфтанд корхона ҳанӯз ба кор сар накардааст. аммо гуфта намешавад чаро нахустин маҳсулоти корхонаи нафти Данғара на ба бозори худӣ бароварда, балки ба кишвари дигар содир шудааст. сохтумони полоишгоҳи нафти Данғара соли 2014 дар минтақаи озоди иқтисодии Данғара оғоз шуда соли 2018 ба поён расид. оғози кори он чанд бор ба ақиб афтод. ҳадафро аз бунёди ин корхона коҳиши пойбандӣ ба бензини воридотӣ ва ба ҳам додани монополияи ин соҳа меномиданд. аммо маълум нест кай маҳсулоти ин корхона вориди бозори дохилии Тоҷикистон мешавад ва нархи маводи сӯхро поён мебарад. чанд ҳафта пеш дар вазорати рушди иқтисод ва савдо гуфтанд ки корхона алҳол дар режими омӯзишӣ кор мекунад. миқдори маҳсулоти нахустини он низ на чандон калон аст ва эҳтимолан ба мизони маводи хом бастагӣ дорад. бензин нави 92 ба ҷумҳурии Афғонистон содирот карда шуд. маълумоти гумрукие ки мо дар ихтиёр дорем аз ҷумҳурии исломии Эрон ворид мешавад ва коркард шуда дар дохили минтақа коркард шуда ба ҷумҳурии Афғонистон содирот шуда истодааст. бино ба омори хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон дар соли 2024 ба Тоҷикистон зиёда аз 1 миллион тонна маҳсулоти нафтӣ оварда шудааст. бахши умдаи он аз Русия ва Қазоқистон ворид карда шудааст.